Салом духтарако сазае назен саломати хуба ина боз ҳам бозори Корвон даем двойкачои заказноитон омадагай баъд инчунин нигоҳ кунед қисми болора бинед хала двойка иҷода киртоҳо беҳад хушрубори фасон омадагай метавонед дархост кунед дарава как доставкатон мекунанд ина ангуркои хушрӯ бозори Корвонай тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ина марамат биёед духтаро беҳад нархошон хубай дасти аввалай бинед чихе хушрӯай ҳамаш ангуркае диден двойкачои фасон ҳози сезони ҳаминояй духтаро баъд хубишияй ки шута мепӯшен ҳичи намешава марамат рақамошон ҳаст нависен бо ҳамроҳшон ҳам суҳбат шавен янаму двойкои фасонтон ёфтам духтарако ғавз ҳакакаям қа хушрӯван ира бинед стилошам фасончаяй марамат материалошон вилвети ғавзи хушрӯ 200 сомон бовар мекунед акция рафтестай 200 сомон шудагай ма рақамошонам мемонам касседа дар корай духтаро дархост кунед маҳқултон мешава двойкаи юбочный беҳад фасонагина сетта развиткаи хушрӯ дора касседа дар корай доставка доранд рақамошон ҳаст дар экран омаданӣ бошен духтаро бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвозаяй 9-ум қатор марамат биёен бо айпеш бинед маҳқултон мешава баъд медонед духтаро и ҳичи намешава як бор хушрӯгиро бинед охи духтаро мана материалаш ягон чи намешава шушта мепӯшен раҳматам меген ира бинед 200 сомоне бисёри бад двойкои лапша пурсиден лапшои фасон ина юбочни двойкои хушрӯтон ёфтум духтаро нархаш аксиякати 180 сомон мана марамат нигоҳ кунед материалша чихе хушрӯай расветкошта бо гап нестай аи бо медонен кабути электрои фасон дора сафед дора ина сиёҳуш ҳастай баъд анами цветҳо ҳастай 180 сомонӣ ана баъд бо инаи двойкоям 180 сомонай ин моделаш бо дига хелтаракая ҳамеша дастон дая бурак бигиред ҳозир ина нишон метам духтаро кассе омаданияй биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвозаяй 9-ум қатор ина духтаро нигоҳ кунед ина иноям 180 сомонай ёшам нигоҳ кунед чихе хушрӯай марамат хоҳишмандо омада натонен рақамошон ҳаст даррава как шумода доставка мекунанд тора хушрӯгиша бинед духтаро аҷоибот будай бурукошон катян двойкача анохи ира бинед чихе фасонакан нархошон ҳози акция шудагай 250 кам намедодан ҳози акция рафтесай нархошон 200 сомона 200 сомон шудагай марамад ина касседа дар корай ҳамаи цветош ҳастай шумо бинависен бо суратоша мепартоянд размеро ҳастай баъд медонед ин нуқтаи савдода инаи халатои ғавсаки хушрӯ 250 сомара 180 сомон карданд иноям хушрӯанд ина марамад 180 кассе халатгирай ҳамаи цветош ҳаст материалош бамбуки ғавз шушта мепӯшен мана метавонед дархост кунед дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёед бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор рақамашон ҳаст дар экран бихтаро кассе халат гирифтанияй киртои фасон гирифтанияй ина марҳамат киртои хушрӯви Сабринаи Назрӣ омадагай инаи моделако ҳамаи цветош ҳастай нигоҳ кунед ина хеле халато ба омадагай ин халато медонед дастошон аҷоиб хушрӯ нихе клёш шидагай ҳамқа фасон марамат расветкои хушрӯ дора 180 сомонай халато марамат танада бо хушрӯе места ки ино копия люкси 800 сома халатои туркияй марамат метавонед дархост кунед дарава как доставкатон мекунанд 180 сомон а ин тараф бошай киртоошона бинед сангчои оригинал иноро 250 сомонӣ кардагена ина марамат 250 сомон хушрӯ оригиналош ина касседа дар корай метавонед муроҷиат кунед духтаро бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор хоҳишмандо иҷода бор бисёрай борошон хушрӯай биёен аксияи беҳтарин рафта истодай ё ки нависен доставкатон кунанд духтарако безрукавкои фасони дутарафа 120 сомон шудагай акция рафтеста ина кассе ки успед кунад духтаро 120 сомонӣ кардаганам қа хушрӯай хоҳен ин тарафша мепӯшен хоҳен ана ин тарафи брендша мепӯшен фенди беҳад хушрӯ бо иқа сабука ки фасон будае мана марамат 120 сомон доставка доранд рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншона бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қаторай иҷода акция бисёр рафтеста бисёр чизошон арзон кардаган акция кардаган ина марамат биёен ира бинен духтарако ҳами тройкачои фасони бори гуанҷо акция рафтестай 100 сомон ина тройкаяй
ҳичи намешава. Качестваш аҷоиботай. ҳоз дигар намудошам аст нишон медиҳем. Ҳам духтарона ҳастай, ҳам писарона. Ҳамаша 100 сомонӣ кардагиян. Марамат хоҳишмандо метавонен биёен бо айпеш бинен. Тоза бори гуанҷӯ ай духтаро бори Тошкент нест. Марамат ира бинен фасониша 100 сомон. Пеш ино 200 сомон, 280 сомон буд баъзеош. Ҳозир бошад 100 сомон шудагай. Ҷошуна маҳкам кардагиян духтаро. Инем қабор мондагай акция 100 сомонӣ. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Касе доставка мехоҳад нависен, доставкатон мекунанд. Агар ки омада тонен, биёен бозори Корвон, ира бинен чӣ хушрӯ. Бозори Корвон даян тарафи иша бинен бо тарафи Тилло бозор байни 7-му 8-му дарвоза 9-м қатор. Мана марамат касседа дар корай духтаро ина муроҷиат кунен. Беҳтарин иша бинен ухи беҳтарин вариантҳои либосакҳои кӯдакона бо нархҳои хубу дастрас. Мана касоне ки гирифтагиян нами бори гуанҷара ҳамин намудора чун медонанд ки нархи аслии ино чанд буд. Мана бинен чихе фасонча духтаронаш астай, писаронаш аст. Чӣ хеле гуфтам ҷошуна ки маҳкам кардагиян. Ино акция шудагияй 100 сомонӣ. Духтарако акция калон рафтестай. Марҳамат. Касоне ки двойка гиранд арзон шудагияй двойко нигоҳ кунед. Ангоркои хушрӯ 250 сомон. Мана дарозай қаддошон фасонан. Мана 250 сомон кам мондагияй акция кардестиян. Марҳамат ина хоҳишмандо касса гирифтанияи двойка ҳатман муроҷиат кунен дар равака ки шумода доставка кунанд ё ки биёен айпеш бинен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозорай байни 7-му 8-му дарвоза 9-м қаторай. Диден чӣ намуд ангорка, чӣ намуд двойкае ки мебинен. ҳозир акция рафтестай нархошона 250 сомонӣ кардан. Анами хел куртои туркии фасон духтарако нигоҳ кунед чихел хушрӯай. Дигар цветчам астай бардови дора бо беҳад фасонакан. Нигоҳ кунед. Ино 400 сума куртаян. ҳозир акцияи калон рафтестай 200 сомон кардагиян. худаш маълумай як бор айпеш биёен бинен духтаро маҳқултон мешава. Ина 200 сомонӣ касседа дар корай. Акцияи калон рафтестай размеро ҳамаш ҳастай. Нависен доставкатон мекунанд. Нигоҳ кунед айпеш машмода нишон диҳем подклад дора ки хушрӯан. Мана ягон ҷо рафтанда беҳтарин вариантай ҳич намешава. нигоҳ кунед остинакоша бинем бо чихе хушрӯчаай. Мана 200 сомон кардагиян. Ина сиёшам, кабудшам, савзшам, ина гулдоракошам. Хулас беҳтаринан 200 сомонӣ. Касоне ки гирифтаниян нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор бахшиш духтаро. Марҳамат байни 7-му 8-му дарвоза 9-м қатор. Ина беҳтарин интихоб дар ин нуқтаи савдояй. ҳамаи борошуна арзон кардагиян. бо худтон омада айпеш бинен маҳқултон мешава. 180 сомон двойкаи фасони вилвет духтаро нигоҳ кунед. ино дарозошай бо айда короткитаршам ҳастай 180 сомонӣ. ина қисми болора нигоҳ кунед да сери дора, сиё дора, аз иноям чанд расветка дора. Бинависем бо суратоша мепартоян. акция калон рафтеста 180 сомон. Размерошаву дигар чизоша рақамашон ҳаст нависен духтаро. бовар кунед материалашда гап нест. вилвети ғавси хушрӯ, вилвети оригинал. бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-му 8-му дарвоза 9-м қатор даян. Марҳамат.